Ассалому алайкум, бародарои ҷони ман, хуш омадем ба канали мо ва як бори дигар моҳи шарифи Рамазон муборак шавад ба ҳаматон. Худованд ҳаматонро сабр бидиҳад. Ва гуфтаниам, бародарои ҷон, пеш аз ҳама дар видеоҳои ман даромада лайка биҷақен, илтимос, подписаться кунед, колокольчик канала гирён кунед. Ва гуфтаниам, бародарои ҷони ман, ки имрӯз, чӣ хеле ки мебинед, 3 апрел, соат 11:51 ба вақти Москва. Ва бародарои ҷон, дар курси имрӯзаи мо, бародарои ҷон, якбора мекунем. Курси имрӯзаи мо: 1000 рубл 151 сомону 53 дирам ва доллар бошад 11 доллару 66 сент ва суми туркӣ бошад 171 лира ва евро 10. Курси узбекӣ 133 240 суми узбекӣ. Ва чӣ хеле гуфтам, бародарои азиз, ман ҳозир дар, яъне ки чи, конвертер плюси, яъне ки курси тоҷикӣ русиро боз дар Спитаменбанк, Спитаменбанк, бародарои азиз, даромада дидам через Гугл: 1000 рубл 148 сомону 10 дирам нишон дода истодааст дар Спитаменбанк. Ва чӣ гуфтаниам, бародарои ҷони ман, аз ҳамат хоҳиш мекунам, лайк, подписаться кунед ва Худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад. Боқӣ сарбаланду обод бошед, паноҳтон ба Худо бод. Ва хоҳиш мекунем, ки ҳар хел гапҳои қабеҳ назанем, бародарои ҷон. Кадом курси ба шумо маъқулай, ҳамон курса ман ба шумо кофта ёфта ва нишон медиҳам.